Салом алейкум мардум, инак имрӯз дар бораи магазини Realfon чӣ хел ба магазини Realfon омадан ама дар шумодан бегум. Метро Бутырская торговый центр Зелёный выходи 4 ай ин тараф мешавад, выходи даш бошад ай ин тараф мешавад ва торговый центр Зелёный. Дар дуруни торговый центр Зелёный ай тарафи дасти рост чорум магазини Realfon. Имрӯз бошад 14 08 2024 ҳозир мерем нархномаи магазини Realfon бо шумо мебинем. Марҳамат. Эхе миёен дар якма медроен. Инҷа медроен, инҷа винлаб мешавад. Баъди винлаб обув мешавад, баъди обув баъд магазини Realfon. Магазини Realfon мешавад. Магазини Realfon да ҳозир аксия рафтааст, зиёда аз 100 дона подаркҳои грандиози мондагиае. Да инҷа аксессуарҳо ҳастанд, очки ҳастанд, калонҳо ҳастанд, телефонҳои арзон ҳастанд, ба нархи арзон метавонед дастрас кунед ай магазини Realfon. YouTube канали мо Умедҷон Техноблог метавонед бидроен, подписатсия кунед, лайк монед, колокольчика биҷиқен. Комментария навис кадом телефонҳо шумода интереснее ки мо да ҳамон телефонҳоро аксия давонем ва дар бораи ҳамон телефонҳо шумода обзор снимат кунем. Марҳамат, хуш омадед магазини Realfon. Инҷа медроен мошинкҳо ҳастанд, тример ҳастанд, мошинкҳои профессионалӣ барои мӯйсаркамкунӣ ҳастанд. Болода ҳастанд каломҳо, кадомида агар проектор дар кор бошад, проекторҳо ҳам ҳастанд дар магазини Realfon, очки ҳастанд, вентиляторои майда ҳастанд, соатҳо ҳастанд, наушникҳои беспроводной ҳастанд, метавонед муроҷиат кунед. Гуфтан намонам, также дар магазини Realfon ҳастанд Real Avia. Real Avia ба тамоми шаҳрҳо метавонед, ба тамоми гарадон метавонед билет гиред, муроҷиат кунед. Накая Сенҷон ҳамҷа штаги. Рақамҳо дар рӯи экран мебурояд 925 371 03 88. Агар ки шумо магазин омадан натонед, пеши яка омадан натонед, паспортона сурат мегиред, дар рақабои WhatsApp ҳами яка равон мекунед, ҳами яка мегира, кортона буд мекуна. Иншоалло ки шуморо ба ҳамуҷотона мебара, мерасона. Короче, хорошего путешествия. Инҷа моделҳои Samsung-ҳо ҳастанд. Samsung A05 овардагиан. Samsung-ҳои A05 памяти 64 ҳастанд, памяти 128 ҳастанд, A05s ҳастанд. Ва Samsung-ҳои Galaxy A15 ҳастанд, 4x128, 6x128 мешавад ва 8x256 мешавад. Расветкаи сафед дорад, тёмно-синий дорад ва расветкаи сафед дорад. Также ҳастанд Samsung-ҳои Galaxy A55 дар наличие 8x128 мешавад, 8x256 мешавад. Гуфтан намонам ва 12x512 ҳам дар магазини Realfon овардагиан. Samsung-ҳои A54 ҳам ҳастанд. Расветкаи тёмно-синий мешавад, лайм мешавад ва фиолетовый мешавад. Сафедчи ҳам ҳастанд бардора. Samsung-ҳои A35 ҳам ина ба нархи 24990 рубл, памяти 8x128 ҳам метавонед харидорӣ намоед ай магазини Realfon. Ва Samsung-ҳои A25. Samsung-ҳои A25 ҳам расветкаи лаймаш ҳастанд, 6x128 нархш дар магазини Realfon 17500 рубл ва 8x256 20500 рубл. Инҷа также ҳастанд iPhone-ҳо, iPhone-ҳои 15 Pro Max, 15 Pro, 15, 14, 13 ва 11 обычный. Метавонед рақамҳои рӯи экран будагида муроҷиат кунед, ба шумо дар муддати кӯтоҳ операторҳо оперативни ҷавоб метиҳанд. Инҷа ҳастанд телефонҳои Realme Note 50 ай 7000 рубл сар мешавад, телефонҳои буҷетни, телефонҳои Oppo ҳам ҳастанд, Realme ва телефонҳои Redmi 12 ҳастанд, телефонҳои легендарни, ино ҳам нав омадагиан, випуски 2024, памяти 4x128 мешавад ва 8x256 мешавад. Гуфтан намонам телефонҳои Itel A70 легендарни телефонҳо, ранги iPhone 15 Pro Max 4 плюс 8x256, оперативкаш 12 мешавад, памяти 256 мешавад, 5000 мАч батарейкашон, 90 Гц экранашон кор мекунад. Телефонҳо ба нархи арзон метавонед харидорӣ намоед ай магазини Realfon. Также ҳастанд 2024 моделҳои Redmi A3 памяти 64 ва памяти 128 телефонҳои буҷетни. Инҷа бошад бо Redmi 13C ҳастанд, Redmi Note 12s ҳастанд, ба нархи дастрас метавонед ай магазини Realfon харидорӣ намоед. Также ҳастанд телефонҳои Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro ва Redmi Note 13 Pro Plus, Poco M6. Ҳамин моделҳо имрӯзина 14 числои 08 моҳаги 2024 дар магазини Realfon ба ҳамин нарх истодагиа. Также ҳастанд бисёриҳо мегӯянд телефонҳои 5000, телефонҳои 5000 ай 5990 рубл сар мешавад, иноин A63 памяти 64, ино 5000 мАч батарейкашон, 60 Гц экраншон кор мекунад. ҳастанд инои Note 12 4x128 нархаш 7500 рубл, Infinix Smart 7 ҳастанд бародаро ва Infinix Note C Pro. Также ҳастанд телефонҳои барои бозӣ PUBG 45 FPS мевардорад, Technospark 20 Pro
856 память мешавад, 5000 мач батарейкаша, 108 мегапиксел основной суратгиракша, 32 мегапиксел фронталкаша ва 45 fps мевардоранд ё барои бозингаро ки бисёр PUBG бозӣ мекунанд, телефон суроғ мекунанд, ҳамин телефонора мисол зур шона раса, агар Poco M6 гирифтанд ёки Poco X6 Pro гирифтанд зур шона раса, ҳамин телефонора бигирад, барои бозӣ мешавад. Нархошон бошад 18500 рубл. Также ҳаст Tecno Spark 20 8 ба 128 мешавад, 5000 мач батарейкаш, 50 мегапиксел основной суратгиракаш, телефонам ба нархи дастрас метавонед ай магазини Realfon харидорӣ намоед. Ҳаст Tecno Power 6 иҷо моделҳои 2024 12 ба 256 ҳаст ва Tecno Common C. Гуфта намонам мода аксия рафта истаид, ами моҳа охири мода промои эфир мешавад, якта ай ҳамин телефона мондаги ай ва дута телевизор мондаги ай ва зиёда аз 100 дона дига бытавая техника мондаги ай. Охири мода кадоме ки ай мо телефон харидорӣ мекунад, охири мода якум дуюм числода промои эфир мешавад, победителҳои ҳамин бытавая техника ва телевизорора меброранд. Иҷа ҳаст Redmi X9A, Redmi X9B. Ино моделҳои 2024 метавонед муроҷиат кунед дар рақамҳои рӯи экран будагӣ ба шумо оператора оперативни ҷавоб медиҳанд, як калонко барои мошин ҳастад. Ва иҷа бошад аксессуарҳо, чихолҳо ба тамоми моделҳои телефонтон агар дар кор бошад, метавонед муроҷиат кунед ай Samsung, Redmi, Realme саркардагӣ, ҳама моделҳош ҳастад. Также ҳастад наушникҳои iPhone монанд, ина мисол наушникҳои 90 соата, 40 соата зарядошон мебаранд, нархҳои ино 2500 рубл сар мешаванд. Ва иҷа бошад бо барои таксистҳо держателҳо ҳам ҳастад. баъд одамое ки бисёр PUBG бозӣ мекунанд мегӯяд ки кадом моделҳои телефона гирем. Ман гуфтам, боз мегӯям Poco X6 Pro ва телефонҳои Tecno Spark 20 Pro Plus. Ами моделҳоро ман шуморо тавсия метавам. ва барои таксистҳо бошад Samsung Galaxy A55 ва A35 тавсия метавам, барое ки ё навигаторда мисол подводит намекунанд. Также ҳастад телефонҳои легендарни. Телефонҳои легендарни ҳамон Tecno Spark 2024 соли баромадшон 2024 5000 мач батарейка доранд ва 13 мегапиксел основной суратгиракша, 8 мегапиксел фронталкаша. Расветкаи сабзш омадаги, расветкаи голдш омадаги, расветкаи сиёш омадаги ва расветкаи сафедш омадаги. Рақамҳо дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед, дар муддати кӯтоҳ ба шумо оператора оперативни ҷавоб медиҳад. Мо бошад гуфтан намонам метро Бутурская, торговый центр Зелёный, выходи 4. ҳар рӯза аз соати 9 то соати 10 кор мекунем. Метавонед муроҷиат кунед. Агар омада натонед ба магазин муроҷиат кунед, тариқи почта равон мекунем ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон ҳам доставка дорем, ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳош равон мекунем. Также гуфта намонам ба тариқи почта ҳам равон мекунем. Рақамҳо дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед, дар муддати кӯтоҳ шумода оператора оперативни ҷавоб медиҳад. Боқӣ дар паноҳи Алло бошед.